برنامه چشمه امید با سعید مراد دولتов هر روز شنبه در شبکه‌های دی فیلم. ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, аз шаҳри Москва ҳамроҳатон ҳамсӯҳбат ҳастам. имрӯз мехоҳам ки дар барномаи чашмаи умед дар бораи чӣ хел аз қарз баромадан ман ба шумо ваъда карда будам 2 ҳафта пеш дарси ҳафтаи гузаштарои кардагимро аз сабаби техникӣ скачат кардан нашудааст. бо аз сари нав ман ҳамин дарса запис карда ба шумо роҳӣ карда истодам. чунки мехоҳам ки бисёри шумо ёд гиред чӣ хел қарз ба нафуроед, аз қарз бароед. қарз ба киф одам фуромад хеле мушкил аст баромаданаш. хеле мушкил аст. қарз метавонад ки як қисми ҳаёти шумо дуздад, як қисми ҳаёти шумо канда мегирад аз шумо умратон ба ҳамо афсусу ба ҳамо ғурбату ба ҳамо мушкилӣ мегузарад. кор мекунед фақат болои қарз, кор мекунед фақат болои қарз. қарз ба фуромадан беҳад осон. қарз ба фуромадан беҳад осон. бисёр ума дар кор не. ҳамин бовар кунед қарз бафтидан беҳад осон. Лекин қарз буромадан вай мушкили хеле калон. вай хеле меҳнат металабад аз шумо, хеле азобтон метиҳад. барои мехоҳам ки ҳозир шумо ба як чанда чизҳои асосӣ ягон бед камак ман аввал 3 минут нақл мекунам вообще историяи худама, таърихи худама, чӣ хел ман қарз ба фуромадам, чӣ хел вай шудам, барое ки шумо фаҳмед ки ман шумо ба маслиҳат дода истодагим не, ман таҷрибаи корема шумо ба гуфта истодам. соли 2007 ман дар Москва тренинги як американец ба будам 2007 сол. баъд ҳамин 2007 сол ман мактаби самояк шудагӣ будам, уже Средняя Азия ба Қирғизистону Қазоқистон ба. ман вақте ки дидам ки ҳамин тренинги ҳамин Москва ба ҳамин американец ман ба маъқул шуд, вақте ки ман школа самояк шудагӣ будам, мақсад доштам ки бисёр тренерҳои бақувват аз тамоми дунё даъват мекунам ки просто баромад кунанд, виступат кунанд ҳамчун спикер. Москва ба дигар ҷо ба мақсади ман ин хел буд, як площадка, образовательная площадка сохтан ки платформа сохтан ки бисёр тренерҳое ки бақувваттар ҳастанд омада баромад карда дарс дода раванд. ҳамин хел фикр доштам ман, фикронаи ман ҳамин хел буд, нақшаи ман ҳамин хел буд, модел, бизнес моделам ҳамин хел фикр карда будам ман. ва вақте ки Москва ба тренингам якта американца гӯш кардам, номи вай буд Роберт Флетчер. дарси ҳаваке ки гӯш кардам ман ба маъқул шуд. ва дар ҳақиқат дар бораи пул бисёр дарсҳои хуб дод. ба ҳавай ман даъват кардам Средняя Азия. як ла расход кардам барои ва даъват кардан Средняя Азия даъват кардам. ман вая Қазоқистон, Қирғизистон ба Тошкан ба вай омада баромад кард. вақте ки вай омада баромад кард, параллелна инвестициони программа дошт. ҳамон инвестициони программаш продвигат кард. ман ина намеа интизор набудам ки вай дар саҳна ҳамин чиза продвигат мекунад, то есть пеш мебарад. инвестициони программа гуфта чиза мегӯн, инвестициони программа мехеле ки пешниҳод мекунанд одамое ки ҳавасманд ҳастанд, одамое ки ба маъқул аст, ҳаваё пулаша инвеститсия кардан мекунад, сармоягузорӣ кардан мегирад барои даромад гирифтан. ягон кас сармоя ҳамто қарз наметиҳад ки қарз не ку одамо вақте ки ягон ҷо ба вложит мекунад, инвеститсия мекунад ва барои даромад гирифтан мекунад. хайва мардум ҳамин хел аста-аста гирифта сармоягузорӣ кардан гирифтан, я ҳар хел проекто ва одам ба як гала проекташ буд. баъд ман ҳам вложит кардам, манам яке аз ҳамон одамое будам ки қатъи ҳамон дигарро манам сармоягузорӣ кардам. баъд 2008 политики вай основном офиса ҳамаш Украина буд. 2008 ман ин политически корҳои во қиин шуд, Украина вазмӣ шуд, кори вазмӣ шуд, ҳамин корҳошон намондан вай кор кардан. чӣ хеле карда бизнесоша намерам маиб кардан, бизнесоша кашида гирифтан, вай одама турма кардан. одама турма кардан, бизнесоша кашида гирифтан, ҳамин одамо қарз бафтид. баъд ҳамин одамо омад офиси ман талаб кард ки ман пула офиси шумо ба додагиё, ҳамин пули мана гардонда тиед. ман хабар надорам, ҳаман пурсида истодааст. чӣ хел ту ман пул мепурсӣ? ман ба пул додӣ? Не. ман хати маслиҳат карда додӣ? Не. ту ки ба додӣ? мегӯд ман ҳаминҷа аз офиси шумо телефон кардан, ман оварда додам. вай ҳамон американец ҳамин бухгалтери мана, администратори мана отдельно худаш ойлик медодааст, отдельно худаш моҳона медодааст. ва ё ҳамон баъзе ман қати телефон карда мардум ба ҳамин инвестициони программа пешниҳод кардан гирифтааст. گفتند که من میخیر من همه قدر خواهیتون ولاجی کردن گریه همه قدر اومد میگیرید گفته همین کار رو کردگی همون مردم
و مردم همین کار کردگی است همون آفیسه. تو است وای آدما چی فکر کردگی و آدما گمان کرده که راست همین دولت آدما آورد، значит دولت همین چیز میداند، میفهمد. راست از آفیس دولت تلفن کرده استودیان، значит دولت خبردار است. و آدما میگه که ما وای با باوریم نداریم، باوریم نداشتیم، ما شما با باور داریم. من خلاصه آمدم که مردم در معنی سرش من واقعیت همراه حس کرده استوده. برای همه قدر 174 تا آدم من قرض بفرمودم. 174 تا آدم. قرضی که من نگرفتم 1,846,000 دلار. من پولی که ندیدیم. من به حد بسیار فکر کردم، اندیشه کردم چه خیلی کنم بهتر است. همین چه خیلی کرده این پول گردونده دادم میشه. من یک قسمی ویوم فروخته دادم. زمین ما فروخته دادم، недвижимость ما فروخته دادم، объект ما فروخته دادم، доля бизнеса вам بود، هر خیل بیزنس و دولم بود و یا فروخته دادم. من уже میلیونر بودم همون مدت با هم. همون مدت با من میلیونر بودم که اکتیو با недвижимость من خیلی چیزم بود. همونا که فروخته دادم موندگیش 1,846,000 موند. بعد از اون دادم موندگیش همه قماند. نکن پول نیست دیگه هیچ نیست که من فروشم تیم. یک دو تا کوارتیرم است که من خودم زندگی دارم. یک تا کوارتیرم بیشکک، یک تا خوجم من خودم زندگی دارم. دیگه هیچ دیگه نبود که تیم. این بود 2008 سال. این گپم گدیتا نویبر 2008. من نمیخیلی وایب افتیدیم ما مشکلی با از юридически грамотный نبودن، از علم قانونی نفهمیدن، ندونستن. بعد من یک آدمی هستم که چه خیلی که وجدانم نبرداشت. من فکر کرده برآمدم که хорошо من در آینده همین تریتوریا کار میکردگی منی یک دوم در آینده همین گروز قطعی همین وزنین قطعی زندگی میکردگی منی. من خلاصه آمدم که من همین پول به مردم یافته میتیم. این پول من گرفتگی نه که من قرار کردم که من این پول گردونده میتیم. خطی من گرفتگی هم نه این پول، دیدگی هم نه این پول، نه که من خلاصه کردم من گردونده میتیم. گردونده دادم با هم درآمد ندارم که تیم. درآمد یکی هست خیلی قد نیست. 500 دلار، 1000 دلار، 3000 دلار. مایلش تو 5000 دلار کار میکنیم. نه 3000 2000 5000 خطینه دادن نمیشه. این پول کلان خیلی پول کلان. اگه اونجا رفتم اویل قطعی کار کنید کار نمیشه. دادن نمیشه. بیزنسی که خودم بودم بانکرو شدن سر کردم. چی کاری که میکردم من بانکرو شدم. من 13 تا کار گرفتم، هر 13 تاش به بانکرو شدم. همون مدت برای که درآمد سازم و پول مردم برآوردم با قرض گرفتم. من با قرض گرفته بیزنس کشیدم. با قرض گرفته بیزنس کشیدم، تیپوگرافیا کشیدم الماتا. آخر عاقبت قرض قطعی تمام شد. بعد از 4 ماه 5 ماه فهمیدم که من بردن نمیتونم. تاکی 50,000 دلار قرضم زیاد شد. با دیتسکی کلینیکا کشیدم караганда با. بعد از 4 5 ماه دیگه هم فهمیدم که نشده استودای. اونجا هم تاگه 44,000 دلار قرض قطعی تموم شد. химчистка کشیدم تاگه 200,000 یورو با. تاگه 200,000 یورو قرض زیاد شد. قرض میگیرم با بیزنس میکنم. اکن اگوجا میدادم من با پول قرض بچه از دیگه شناسم و همش پیشتر قطعی من پول کار کردگی بود که به همش قطعی من پیشتر پول کار کردگی بود درآمد داشت. من میگفتم بابا که گوش کن شرایط من نمیخیل قرض بافتیدگی неожиданно это не мои قرض долги, то есть قرضای من نیکی ندادن در کار. من میخیل ریشینی قبول کردم که من همش میتیم. اگر که تو من با باور کنی با مانند پیشتر رفیق باشی بیا قطعی من دستگیری کن. من این پروژه من است تو ولاجیت کنی. اگر من میکنم پروژه در قسم درآمد من به تی یک قسم درآمد برای تو. پروژه نشد. 13 تا پروژه کردم نشد. یک تاش همه مشکلی که بعد من با فهمش پیدا شد 2009 بود. همین 2010 تا که 2011 این وای بود. گوش کنید 2009 مغازین سپورتیو کردیم نشد. یک سال بس 6 تا مغازین کردم. من کردیت گرفتم نام یک چند تا شناسم با. آخر سال حساب کنیم اگر قرضو یک گلازش است. وقتی که پارتنر خطی جدا شدیم که جدا شدیم و استاتکوا تقسیم کردیم و قرضو من 493,000 دلار قرض بالای من به جمع شد. представь میکنید 493,000 دلار کردیت خطی و خطی. همین چی کاری که نمیکردم فقط قرض جمع میشد. چی کاری که میکردم
То есть пришла беда, открывай ворота, мегон русо. Хамин гап ростай. Чӣ коре ки кунам? Болош ба қарз. Чӣ ба? ҳозир ман шумо ҳамаашо мефаҳмонам. Аввал шумо ба ҳамин тариха нақл кардам ки шумо як бор фаҳметон, баъд осон мешавад. Баъд шумо вақте ки ман нишон додам чӣ хел биромада нашуд, баъд мефаҳмед. баъд соне вай ба кор кардам. На 2000 ахири баҳори 2010 якта одам ман пешниҳод кард ки Турсияда ки ҳамин кунҷит, равғани кунҷит гуфт ҷигара тоза мекунад. ҳозир барои нигоҳ кунед, агар бисёр одамо касалӣ ҳаст, бисёр одамо мехоҳад ки ҷигараш тоза бошад, беҳад бисёр одамо мехоҳад ки ман хеле нигоҳ кунед ажарения ку бисёр вай бошад. Ман фикр кардам ки значит агар ки ман ҳозир ягон илоҷаш ёбам, ҳамин кунҷита истеҳсолаша монам, аввай коркарди равғанаша монам, массава бомонам, ин бизнеси хуб аст, корам меша. Ба ҳамон Турсия ба модам гуфт ки агар ту масли равғани ҳамин кунҷита тайёр кунӣ, мо ту мехарем. Ман хурсанд омада бо қарз гирифта 200 гектар барин, не 200, 100 чанд гектар барин кунҷит кориштем. Нотаги 200 гектар буд, 170 меами хеле буд, 160 буд. Аз хотирам не, аз 100 зиёд буд, точно буд, аз 150 зиёд буд гектар. Мо кориштем 8 ба кунҷит кориштем. Ман хурсанд будам ки ин кунҷити кориштагим $1 кор метиҳад. Бо як бача дига омад гуфт ки ман ин перец биед корем, перец бисёр вай фоидаш аст, перец биед корем. Вай гуфт ки ман пештартар вай худаш Қазоқистон гуфт ман 20 сол боз аз кор карда истодиам, гуфт перец ба аз Узбекистон гуфт ҳар сола вай гирифта меовардам, то есть замин аренда гирифта мекориштам, гуфт Узбекистон ба ҳамин сола гуфт вай нархи замини арендаша қимат кардан. Ман фаҳмидам ки шумо замин доред, хостам қати шумо кор кунам. Гуфтам биё майлаш. Вай қати мо як ҷоя 50 на 50 влажи карда бо 40 гектар перец кориштем ҳамон сол. ҳамин одаме мегӯм ки одаме ки мушкилӣ бафтид ҳамон кор ки ноомад кард, атола дандон шиканад, шиша сандон шиканад. Ҳамин як мақолаи беҳтарини тоҷико, зарбулмасали беҳтар ҳамин ё ки мегӯянд камбағал кишт кунад, ҳамон сол хушка мебиёд. ё ки камбағала мегӯянд ҳамин гапои ҳамин тоҷикои худо мо бисёр гапои хубаро агар ки фаҳмед мазмунаш бо ҳамин хел зарбулмасал ки камбағала дар болои асп зин газидай. Ой, дар болои асп, камбағала дар болои асп мор газидай. Гапа бинед, ин не ки дар болои асп мор буромаданашам фикр кунед. Ин чӣ гуфта гап? Ин гуфта гап ки ҳамин одам кораш ки ноомад шуд, чӣ коре ки кунад, қарз болои қарз шудан мегирад, неудача болои неудача шудан мегирад, мушкили болои мушкилӣ шудан мегирад. Ин ҳамин хел дунё. Худи ҳамин ҳаёт ҳамин хел будай. Мушкиле болои мушкиле, мушкиле болои мушкиле, мушкиле болои мушкиле, қарз болои қарз, қарз болои. Ту ҳаракат мекунӣ ки ин проблема бури, як проблема ду проблема шуд. Мана нигоҳ кунед. Ман ин бизнеса питатсия кардам кунам, химчистка, мана ин детский клиника, мана ин даже ман гостиница аренда гирифта кардам Алмато. Баъд аз я кор параллелна, мисол ин корро ман параллелна кардан гирифтам ки даромад шавад гуфта $119,000 вай ба қарздор шудам. Гостиница хати 2009. ҳамина боло-болоям қарз зиёд шуда рафта таги 3 миллион шуд. Ахиран ҳамин кунҷит не ки мана майни сара ман дига кард. Ҳамин кунҷиту мана ҳамин переци ки кориштем болгари ҳамин майни сара мана дига кард. Нигоҳ кунед, аввали корба кунҷит ҳамақа нақс шуд ки болгари ҳам ҳамақа нақс шуда буд ки аввали корба. Агрономи ман мегуфт ки ман ин хел урожай надидиам. Агроном мо Узбекистон оварда будем 8 ба а як ҳамин вай кунҷит 5-6 дуна буромада буд, беҳад хуб шуда буд. Рости гап вай гуфт ки бояд ки урожай нағз гирем. Не ки мо ҳамин кунҷита намедонистем ки ин кунҷит як маҳсулоте ки техникае нест ки вай ҷамъ куна ҳосилаша. Барои ҳамон одамо вай ҳамин 5 сотиқ, 1 сотиқ, 10 сотиқ мекориштаст зураш. Бисёр корад 5 сотиқ, 10 сотиқ мекоришта. Ин хел гектар ҳеҷ ки намекоришта. чунки ҷамъ кардан қиин. ва ҳамин агар ки успеҳ накунед сари вақт ҷамъ кардан ба ҳамон ваш кушода мешавад, ҳамаш рехта меборавад замин. Тава. ҳамақа кораш вазмин будааст ки беҳад кораш вазмин. Худи вақте ҳамин тухмаша шинондан бам техника вақте ки мешинод вай проблема.
و همین تخمش تراکتور به میپرتون اگه تو تراکتور که چیگیت میکرد کو تو پخته میکنه همین هم خوق قطعی علارش کرده تخمی اول ما اون تراکتور قطعی شنوندیم وقتی که تخمش مایده مایده کو و همین کوچکا کوچکا میافتیده است و به زمین با و همش کوچکا کوچکا میبرد و با کارگر گرفته یک گلزنک کارگر گرفته دانه دانه کرده یک مثال از اون جا میکنی و دیگه جا میشینونی که یک خیل بیاد از اون کوچکا کوچکا این همه کار بسیار که ما همین در مدتی که همین کنجیت داشتیم خاطرم باید که تا خشوه کن تا و جمع کن تا علفش زن تا این یک کچین کن تا وای کن همین پشتی یک 20 روز ممکن کارگر نبود زمین ما بود دیگه همه وقت کارگر بود همه وقت کارگر بود همین روز مثال زمین برومدنش از زمین برومدنش تا روز درویده جمع کردن روزی بود که تا 400 آدم کار میکرد روزش بود که 100 آدم کار میکرد و هر روز پولش دادن در کار بگه روز کار میکنه بگه پولش دستش دادن در کار موندن عذاب کشیدم سال هیچ خاطرم نمیبرم یک لحظه خود کردیم همین کنجی دادم تا که $200,000 کنجی تو با قطعی مینوس ببرومدیم آخر سال بود چون که ما جمع کردن نتوستیم همین محصولاتی که جمع کردیم تا که $60,000 فروختن توستیم نتوستیم همش ویران شده مثال اسپین نکردیم باید بین یک روز سه روز با جمع کردن در کار بود است ما نفهمیدیم نتوستیم کردگینی ما هوا 40 چند روز با جمع کردیم همین جمع کردیم باور کنید پوچه های خاک خشکش مونده است دیگه هیچ دیگهش نه پرس باشد پرس вообще عجایب شد همه سال همین تاجیکستان با مثال همین خیلی بود هوا همه ما میدونیم که همون سال همین رایون اشبه همه قدر گرمی اومد که همون پرس ما نقض شده بود به حد نقض شده بود با من رفتم اون ماشین زکاس کردم که ماشین میاد فورها قطع بار میکنیم یا رسی رای میکنیم یا کتام اوکراین ما یک چند تا اوکراین دیگه دولت ها صورت روی کردن و همش کتام معلم استاد روی کردن گرید наставник отправьте нам мы хотим здесь продавать من گپزنون کردم گفتم با قزاقستان رفته فورم گپزنون کرده بودیم اوجا فورها باید می اومد بار میکن همین پرس ما گوید همین پرس همون یک سه روزه هوا سخت گرم شده است همین وای با تاجیکستان رایون اشبه ممکن 50 چند گذشتگی تا 60 برومدگی ممکن هم گذشتگی هم باشه نمیدونم این یک 500 سال با سری 500 سال 600 سال یک بار میخیل میشده است این طالع ما ببینید که همین هم همون سال شد همون سال همین طالع ما همین هوا هم دونست که همین دولت پرس کارشتگی یک علا قرضدار است من همین ریسک همین جره سخت گرمه این پارتنر ما قزاقستان که همین پرس کنترل میکنه اپرالن میکنه ما 50 na 50 بودیم این پارتنر ما خیلی تجربه 20 ساله داشت تجربه 500 ساله نداشت و میگره بیچاره هوا گرم میشه میترسد همین هوا گرم با آب میتید این هوا گرم با آب دادن ممکن نبوده است باید بلغاریا چرا که این وقتی که همین جوبور با آب بالا سر میتید تا آب پایان به فرومده میرسد که وای بخور شدن میگرد وقتی که وای بخور شدن میگرد همون وای به میشسته است خودی هم پرس با باور میکنه یک هفته پسش همین زمین ما پره کرم به تبدیل یافت همین زمین پره کرمه من خیلی حیاتم با ندیدم و دیدگی هستید می کنای مایسی دیدید پیغمبر موسی همین پیغمبر موسی کناش اگه تماشا کردگی باشید شما همونجا میبینید این چیزه همونجا ملخ است قرباقه است هر خیلی چیزها ما باور کنید عینا نمون همین زمین سلیکم هم تو کرم به تبدیل یافت همین در همین پریسو همش پر کرم بالاهاش و درونهاش همین پردهاش و همین پوچهاش قطع رفته استاده ما همین یک اوراژه کلون یک گازل هم گرفتن نتوستیم که در جمع کارگرها باتیم وقتی که همین کار شد و من ششته بالا همون زمین با سخت اویله کردم سخت فکر کردم که نه هیچ ممکن نه آخه هیچ ممکن نه که همه پارتنرها گنده باشم من تا این وقت چی گمان میکنم پارتنرها من پدودید کردن پارتنرها من به دروغ گفتن بعضش نه تو فهمیدن است من خلاصه بودم که نه این یک کس دو کس باشه گپ دیگه 13 کس تو به دروغ نمیگوید 13 کس خطا نمیکنن خیلی یک تش درونش تازه‌کار میبرد که آخه همه خیلی نیست که آخه با خلاصه بودم که همه پرابلم من با همه پرابلم فکرانه من با همه مشکلی این من پرابلم نیادم کار مش پرابلم نه بیزنس پرابلم نه من ریسکований бізнесмен من پرابلمний бізнесмен من خلاصه بودم که همین به جوابگاریش فقط من با اگر که حیات من به همین چی شده استاده است حیات من به همین چی شده است من باید دیگرگون شم
чи ба проект ба проект дар муддати 3 сол уже наздики соли 11 шуда истодааст. Ман нигоҳ кунам соли 11 шуда истодааст. Ман чӣ коре ки накунам оқубаташ хато. Охираш ҳамин любой кора якта ҳамин гапи хуб дорам мардуми хуҷанд мегӯянд ки кора охираш ҳисоб. Кора охираш ҳисоб мегӯянд. Аввале кор ба ҳама сар мекунад хушбахтию хуррамию хурсанди қати не ки кора охираш ҳисоб. Ҳамин гапи рост аст, гапи беҳад гапи баақлӣ аст. Любой кора охираш ҳисоб. Ама нигоҳ кунам корои мана бинеда кун. Любой коре ки мекунам ахираш проблема. Любой коре ки ман карда истодам ахираш проблема шуда истода. Ахираш фақат як результат дода истодааст. Қарсоз шуда истодам. Ахираш як результат. Неудача. Бо дилшикастагӣ, бо ҳамон ғурбат, бо ҳамон азоб, бо ҳамон мушкилӣ. Ман хулоса омадам ки не. ҳамон вақт ба машишта фикр карда оила карда боромадам. Акун ман чӣ ба ин гапа ман нақл кардам шумо ба таги 20 минут нақл кардам ки шумо ҳар як чиза дуруст фаҳметон. Ман анализ карда боромадам ки ҳаме куҷо ба хатоиҳом шудагӣ ай. Ҳамин муддат баъд дар ҳамин муддат ман рекатёрашам дидам, филм политсияшам дидам, бандиташам дидам, милитсионерашам дидам, КМБ, СМБ, КМБ, СМБ шин амнияти Хутому. Хутому ба амният мешад Тоҷикова, вай ба Қазоқистон, Қирғизистон ба СМБ, Қирғизистон, КМБ, Қазоқистон. Филм политсия. Ҳамаша ман сарам гурзондам. Чӣ ба вақте ки шумо қарз мефуред, одамо гум мекунанд ки шумо мошенникед, гум мекунанд ки шумо дурӯғгӯ ҳастед, гум мекунанд ки шумо фреб кардед. Не ки алакон ман гуфтам мегирам чӣ хел буромада наша. Барои чӣ ман фаҳмидам ки чӣ қадар ки ман зиқ шудам, проблемаҳом зиёд шуданд. Якумин коре ки шумо бояд фаҳмед, зиқ нашед. Якумин коре ки шумо бояд фаҳмед, зиқ шудед, мурдед. Бо проблематун дувайно шудан мегирад. Ман якта ролик навистагӣ ҳастам, вай ролики ман хити дунё шудагӣ. Бовар кунед, садҳо миллион одамо ва тамошо мекунад. Кадом ролика? Ман мегӯям улибайся. Несмотря на ничего, спину выпрямляй, улибайся. Гордись. Вдохновляй себя сам. Сам себя вытащи из этого то, что ты упал. То худат бояд кашида боло ва бардори. Худат ин кора накунӣ, ягон кас барои ин кора намекунад. Вақте ки ман ҳамин ролика запис кардаги улибайся, баъзе одамо гум мекунанд ки ин приколай. Вай намефаҳмад, вай нофаҳмиша ин гапа мезанад. Не ки вақте ки қарз ба меафтии проблема мефаҳмӣ, баъд мефаҳмӣ ин ролик ба ман чӣ гуфтагӣ ҳастам. ҳамта одам вай намефаҳмад. Ана ҳамон муддате ки ман мушкилӣ будам, ман хулоса омадам ки кадом қароре ки ман қабул мекунам, кадом решение ки ман қабул мекунам дар муддати ҳаёт состояние депрессивност ё ки дар муддати рӯҳ афтодагӣ, дар муддати зиққи, ҳамин решениҳое ки ман қабул мекунам, ҳамаш решение хато, ҳамаш проблеми нав месоза ҳаёти ман бо мушкилии нав сохта истодааст. Якумин коре ки ман сар кардам, а болои худам кор кардана. Ман шишта нигоҳ кунам, ин переца бинам, ман гуфтам Парвардигор. Ина нигоҳ ки ин перец ин хел шуд, ин кунҷид ин хел шуд. Хай мана дигарош мегуфтам ки одамо виноватанд, ва ё дуздӣ карданд, ва ё ин хел карданд. А ин ба чӣ? Вақте ки ҳамин ту ба худовандам, ту ба ҳамин хел зада истодааст, ту ҳамин хел мушкилиҳо ба тела кард, значит ту як хулоса ба омаданат дар кор. Мо даст бардошта худо талаб мекунем, Парвардигор мушкили мана осон кун, Парвардигор ғурбат аз сари ман дур кун, Парвардигор кори мана баракашате, мана як рой некадом. Мо дуо карда худо талаб мекунем. Мо мехоҳем ки ҳамин мушкили аз сари мо вай дур кунад. Не ки мо намефаҳмем ки ҳамин мушкили вай худованд дод ки ману шумо дигар шем. диққат карда гӯш кунед инҷа. Мо талаб мекунем ки Парвардигор ҳамин мушкили аз сари ман дур кун, аз сари халқи ман дур кун, ҳамин мушкили аз тамоми мардуми ман дур кун. Не ки мо фаҳмиша мо намерасад ки Парвардигор ҳамин мушкили ҳамту рой кардагӣ нест, ҳамин мушкили ҳамчун дарс рой кардага, ҳамин мушкили рой кардагӣ аст ки мо дигар шавем. Ман ҳамон вақт ин чиза фаҳмидам. Ман вақт ин чиза фаҳмидам ки ҳамин мушкили, мана ин перецу, ҳамин қарсои ин чизо ҳамту омадагиш не. Значи ҳамин проблемаҳо такрор шудан аст аз сабаби оне ки қарсо такрор шудан аст, зиёд шудан аз сабаби ки ман дигар нашуданам. Ман хулоса омадам ки не. Бояд ки ин мушкили мана ягон чизе омӯзад. Бояд ки ин мушкили мана шахси бузург кунад. Бояд ки дар даруни ин мушкили, дар даруни мушкили, ки чормағз барин, дар даруни ин мушкили ягон сирру асроре бошад. ин мумкин ки як ҳидояти Парвардигор ҳамин ба
همین به قطعی اومدگی من میخوام که بزرگ شم، من میخوام که شخص توانا باشم، میلیونر باشم که یک کس به خدمت کنم، خلقم به خدمت کنم. значит خداوند همین راه برای من ویبار کرد. خداوند همین راه برای من نپروید کرد که تو همین مشکل همین اسپیتانه گذار، همین سنجش گذار، شخص بزرگ شدن میتوی، توانا شدن میتوی، پولدار شدن میتوی. من همین چیز دیگه زیقشوی باز کردم. страдать прекратил я страдать. گفتم مشکلی هست؟ بله هست. قین هست. هر روز آدم ها تلفن کرده داد میگه قربان میکنند. شما پرسیب کنید 174 تا آدم، شما پرسیب کنید با اینایی که سال 2008 بود، با نگاه کنید 20 چند تا آدم دیگه دبافکه شد، با نگاه کنید 4 تا بانک دبافکه شد. این همش پرابلم کلام. نمیدونین کجا گردی؟ من даже فکر خودکشی هم کردگی بودم تا این مدت. با فهمیدم که مردن هم راه نیست، موریت هم که این راه نجاتش نیست. то есть смерть не выход. من فهمیدم که مریم که همین قرصات من خاطرم بای نخاطرم که پیشم ترزه با اومدم خانه و گفتم خای بیا надоело уже все. чуваки уже ягон шанс نیست. همین خیلی майни сар зиқ шуда мебиёд мехел ки гумон мекунед ки ягон возможность нест ки ягон кор кунед. Чи фикре ки сарам буд ман питаца кардам нашуд. бешек ёр рафиқ ҳама ба қарздор, ҳама аз ту мегурезад. ҳеҷ ки намехоҳад қати ту ҳамшона ҳамхез бошад. чубаки ту проблемни бача, ту проблемни одам. баъд ман шуда фикр кардам ки не, хел не. хотирам бай. ман гум кардам ки хай ҳеҷ ки нест бегоҳи худкушӣ мекунам. хотирам бас ҳамин треза ба гуфта мебарам ки вай хони он тараф ба кӯдаки ман хоб буда ман надидям. вай давида омад духтарчам почама қапид. ҳам ту нигоҳ кунам дадаҷон гуфта почама қапида доштааст. ҳам фикр сарам базад ки агар ки ман мурам, ман ҳозир худкушӣ кунам, ман муравам ки ин қарсҳо ин кӯдако ба мебиёд, ин проблемаҳо кӯдако мебиёд. ман чӣ мемунам ино ба мерам? қарз проблема монда мерам ин дунё. ва хулоса ба монам ки он дунё баам бисёр ҷо ба мо хундагӣ ҳастем, он дунё баам а қарз наҷотиш қиин. хулоса ба монам ки ҳамин одами қарздор ба ин дунёям дӯзах аст, он дунёям дӯзах аст. хулоса ба монам ки одами қарздор ба ҳамон дунё баам қиин аст, ин дунё баам қиин аст. вақте ки ҳамин чиза ман қабул кардам, майни сарам ба диққат кунед, ман ҳамин чиза қабул кардам ки шароити ман ҳамин, ситуация у меня такая, шароити ман ҳамин, ман ҳамина қабул кардам. баъд қабул кардам ки ҳамин чиза худованд ман ба ҳам ту зирия роя кардагӣ нест. значит ҳар боре ки ман худованд талаб мекунам ки парвардигор мана муваффақ кун, сарвандманд кун, тавоно кун, вай ман ба мумкин ягон мушкилат додагӣ аст, ягон ситуация додагӣ аст ки ман ҳамин кора ёд гирам. раз мана фарзанди ягон раиси шаҳр накард, мана фарзанди ягон президент накард, мана фарзанди ягон чӣ гум миллионеру миллиардер накард, мана раз ҷияни ягон одами тавоно накард. значит ман ба худованд ҳамин роҳ интихоб кард ки ту ҳамин роҳ қадди худата шахсиятата месозӣ. ман хулоса ба омадам фикр карда муноҷот парвардигор ман ба ақл те фақат 9 моҳ ман рӯза гирифтагӣ, 9 моҳ рӯза гирифта барои майнаи сарама тоза кардан. ман ака проблема гуфта бурафтам мегирам роҳи ҳаллаша гуфта 9 моҳ ман рӯза гирифтам. ҳамми чӣ покигарӣ одама беҳад ёрдам мекунад, фикрони одама тоза мекунад. шумо бояд ҳамми чӣ пок шавед, нияти пок, фикри пок, суханатон тоза бошад, дастатон тоза шавад, дастатон ҳамми ҷиҳата. шумо ман китоби духовни закони ба даст навистагӣ ҳастам, қонунҳои маънавии сарватмандӣ, ҳамон китоби ёфта мехонедон. 7 чизи тозагӣ навистагӣ. ё ки китоби далгитаид на глазах, чӣ хеза қарзҳо раҳо ёфтана, ё бедин китоба хонед, наф тарҷума шуд тоҷикӣ ба буромадааст печаташ, ёфта хонедон. ана якумин коре ки ман худам ба тарбия кардам, шахсияти дига кардан. ман гирифтам фикр кардам не, ман ҳамина қабул кардам ки ҳамин чизе ки худованд ман ба додагӣ
من گفتم پروردگارا اگه به سر من تو همین مشکلات دادی، من همه قبول دارم، من همین قبول دارم. هر یک چیزی که به سر من روی میکنی من همه به قناعت مندم. هر یک چیزی که در پیشونه من نوشتی، من همه به شکر میکنم. فقط من به تواناییتی، من به قوتی که من این مشکل برم، فقط من به عقلتی فهمیشتی خودت کسبت دور کن. من به چشم چشم خودت کن، دستم دست خودت گیرا کن، گوشم شنوا کن که سخن نیک شنوم، مصلحت نیک شنوم. چشمم بینا کن که من شرایط خوب دیده از درون مشکلی یک بهبودی دیدن توانم. چشمم بینا کن که از ده آدم بد هم باشد، ده آدم چه خیلی کنم باشه، یک مایده خوبیش یافته دیدن توانم. من سخت مراجعت کردم در همین 9 ماه که روزه گرفتم. من 9 ماه پدرین یک فقط اخراکه اتکس کردگی نی. من از تمام چیز بد اتکس کردگی، از تمام چیز. فکر قرض میبیاد سرم با من باید دور میکنم، فکر یکون گندگی میبیاد دور میکنم. یک کس تلفن میکنند من دوید میکنند، غربت میکنند، من خودم میگم تو روزه دار هستی، تو خودت صبر کن. خیلی وای یکون ایموسیون دوده شد، خیلی یکون وای گمون وای تو نمیدوند، وای نیتی تو نمیدوند، برای همون وای خیلی خودش رفتار کرده شده. من است درونم بقوه شدن گرفت، روز درونم بقوه شدن گرفت. وقتی که روزه شد درونی من بقوه شد، من نگاه کرده آدم می اومد روی من با ریکتیور می اومد، گپ میزد، داد میزد، قربان میکرد. بولم پیشم با اومده کار دموندگی هاشای، پیشم با اومده استول زده دست برداشتگی هاشای. اما درون من همه خیلی بقوت بود که چه که من یار من خداوند. من 17 کس заявление давис که من турмашинонад 17 کس заявление. من از در یک اکتوبینسک بنویستن، بیشکک بنویستن، алмату بنویستن، актау بنویستن. 17 کس. А на самом деле 3 کس اگر заявление نویسه شما турма میکنه همچون ماشین نگفته. وقتی که من خداوند یارم بود، پروردگار من نماند خور شدن. چرا که قوت آدم، من شما تکرار میکنم، قوت آدم پولش به نیست، قوت آدم دستش به نیست، قوت آدم علمش به نیست. من با علم بود همون مدت با اوج یک گله علم داشتم، نه که همه علم خودم استفاده بردن نمیتونستم. همون مدت من میخوندم، اوج خوندن سر کرده بودم. من اوج 2009 2011 خوندن سر کردم. خونده استودیم کار اینقدر برکتش نیست. من خونده استودیم کار پیش نمیره. علم دارم، من علم دارم، کمتونم بود همون وقت دارم. کنیش نه علم امروزه نه، اون وقت با علم کمتر بود. نه که سیراونو علم کمتون هست، هوای داشت من با یاردم نمیکرد. چی با یاردم نمیکرد؟ چی با که شرایط نداشتم که من علم استفاده برم. قرصون نمیمونند، یک عذاب میدادن. من همون وقت فهمیدم که قوت آدم نیتش بست. نیت پاک داشته باشید، سخت تکیه به خداوند کرده، دست حلال کارتون پیش میبرود. بعد پروفесіональний علم. من خاطرم باز وقتی که همین چیز من رشینه قبول کردم که خداوند من با قوتی до последней копейки همش گردونده میتیم. یکم کاری که شما باید کنید همین کار باید کنید. رشینه قبول کنید که до последней копейки گردونده میتیم. دویم من نیت کردم که خداوند من باید پروفسیونال شم. رفیقم با تلفن کردم گفتم من با کمتر پولتی. گفت چیکار میکنی؟ من گفتم میخوام که روم خونم. گفت که چند پول تو به در کار؟ من گفتم 50,000 یورو. من گفتم گوش کن، من نمیدونم من کجا این پول یافتم میتونی. بغیر از تو من یگان کس دیگه من نمیتونم دیگه مراجعت کردن، چه که کسی که من نمیشناسد. من بسیاری وقت قرض دارم، من به هیچ کی دیگه باور نمیکنم. من اوج همین بچه‌م قرضدار بودم، 15,000 می 10,000 می قرضدار بودم اوج. من گفتم بغیر از تو من به هیچ کی باور نمیکنم. و رفیق بهترین من است در شهر استانا زندگی میکند. ما رفیق بهترین خوبم، رفیق حیاتی من اوای و خودش قزاق. بعد گفت سعید مراد این پول کلون تو گجوبم دلت برفتم. من گفتم من باید روم خونم، من 50,000 گرفته خوندن سر کردم، است خوندن سر کردم. پروفسیونال شدم در کار. تو نخونید پیش نمیرید.
раз қарз доред луша қарз гирифта хонед. Майни сар ман қарз гирифта дигар ҷо партуфтам пуло нешудан гирифт. А гирифта қарз гирифта майни сарам бамонам нест нашуд ку. Диққат кунед. Қарз гирифта питатса кардан, бизнес кардан, илм ки набуд, пуло нешуд. Қарз гирифта илм бамондам, илм монд ку. Илм ёрдам кард дига ҳаме қарзҳо додам ба. Ман гуфтам рафиқам ба ки гӯш кун. Ин майнаи саре ки ман дорам ҳозир, ин майнаи сарқати $3 миллион қарз додан намешавад. Ман бояд дигар шавам. Ман ба дигар хел уровень профессионализм дар кор. Ман ба ҳунари дигар чӣ дар кор. Як ҳафта пас ё 3-4 рӯз, як 4 рӯз пас телефон кард гуфт ки майлаш ман меёвам. 4 рӯз пас телефон кард гуфт ки меёвам. Баъд байни як ҳафта ба ҳамин пулаи офта ман барои кард. Ман гирифта хонана сар кардам. Анакум шумо мегум чикор карданатон дар кор. Якумин коре ки бояд шумо кунед, якумин коре ки шумо бояд кунед. Аз фикронаи должники дур шуданатон дар кор. Есть мышление должников. Есть мышление должников. Ҳамин фикронаи камбағалият, фикронаи қарздорӣ аст. Фикронаи қарздорӣ ҳамин аст ки қарз болои қарз шудан мегирад. Қарз болои қарз шудан мегирад. Ин симптомоша. Дуюм фикронаи ҳамин қарздорӣ чӣ ба мебиёрад? Шумо хоҳед нахоҳед доимо фикри қарза гашта карда мегардед. Ин фикронаи қарздорӣ ҳамин хеле ки доимо фикри қарза карда мегардед. Ин дуюм. Сеюм, ягона коре ки шумо карда метавонед бо қарзи нав гирифта метавонед. Ҳар мушкиле ки мебиёд, ҳар мане қарзи пешина додантон дар кор, шумо бо қарзи нав мековед ки қарзи нав граму ваятиам. Бо қарзи нав грам фақат саратон ба чӣ мебиёд? Як касе бошад ки ҳозир камтар ёрдамам кунад. Як касе бошад ки ҳозир ман ба камтар қарз диҳад. Ҳамон шумо доимо фикри бо қарзи нав гирифта намекунед. Проблеми фикронаи қарздор ҳамин ай. Бо доимо фикри қарзи нава гирифтан мекунад. Шумо доимо ҳамин ёди қарзи нав меистед. Ин проблеми калон. Барои ҳамон одами қарздора чизаш проблема, фикронаш проблема. Ана мышление должника шумо ҳамон вайба медорад. Фикронаи қарздорӣ ҳамон муҳита месозад шумо бо авай намемонад буромадан. Чорум чи ҳаме одамое ки тавонотар ҳастанд аз шумо дур мешаванд. Чӣ ба? Ҳамин инсон ранги магнитай. Магнит ҳаминед ё мекашад ё тела мекунад. Магнит ё мекашад ё тела мекунад. Вақте ки шумо қарздор шуда, муфлис шудеду мушкилӣ ба рафтан гирифтед, гирди дуния шумо ба одамои нотавоне, одамои чӣ гум хитре, одамои мошенники ҳамин хело ҷамъ шудан мегирад. Чӯба ки шумо муфлис ҳастед, шумо чӯба ки поён ба фурӯмада истодед. Шумо поён ба ки фурӯмадан гирифтед, ҳамон поён ба одамои ҳамин хеле ай. Вай одамои муваффақ, одамои тавоно аз шумо дур шудан мегирад. Чӣ ба дур шудан мегирад? Чӯба ки инсон ранги магнит ай. Ва ё ин кора намехоҳад кард, не ки шумо вай талкван мекунед. Манам пештатар ранги мардум гумон мекардам. Ҳаме одам чӣ хел гум мекунад? Манам мушкилӣ бафтӣ, баъд мефаҳми ёрат кай, рафиқат кай, дӯстат кай, хешат кай. Одамо ҳаме хел гумон мекунад. Манам аввал хафа мешудам ҳаме хел одамо. Манам гумон мекардам ки бола ба бошӣ, баланди ба бошӣ, ҳама гирдат ба ҷамъ мешавам, поён афтидӣ, худат тоқа мемонӣ. Манам ҳаме хел фикр мекардам, ранги шумо, ранги халқ. Не ки акун фикри имрӯза, ақли имрӯза дорам, ақли имрӯза қати мегӯям ки не. ин ба монанди чи ай? Мисол гӯям табақаи ҳамин одамои муваффақа гиред, ага табақаи одамои гиред, аз рӯи тавоноишу, аз рӯи ақлашу, аз рӯи муваффақияташ. Ранги гиред як 20 этажа хона, 20 этажа хона гиред, а ҳар як мисол уровен ба ҳамин одамо ҳаракат карда боло ба бурумада истодай. Вақте ки шумо муфлис шудед, шумо поён ба фурӯмадед, шумо подвал ба фурӯмадед. Вақте ки подвал ба шумо фурӯмадед, гап мезанед, ин одамо 2 этаж бай, ино шумо қати шинохез намекунад. ҳаёт ҳамин хел. Шумо аввал хафа нашед. Ман ҳамин чиза баъд фаҳмидам. Ҳозир мисол баъде ки уже тавоно шудам, баъд аз қарсо баъд фаҳмидам ки вай айби вай одамо не. Вай айби худи ман буд. Айби ман буд ки ман муфлис шудам. Ман ҳамин хел. Ҳамин одам магнит бар ин ки вақте ки шумо поён ба фурӯмадед, гирди дуния шумо одамои камбағале, одамои нотавони, одамои беҳунаре, одамои медонед, ҳамон хело ҷамъ шудан мегирад. Ва шумо бо кашола карда ақиба мебара. Ҳамшуна ҳамхесту ҳамхело мешад. Мана бомжа бинед, бомж шавад аста-аста. Ки қати мешинад? Аммо алкаши худаш қати мешинад. Ки қати мешинад? Ки мерад? Ягон одами тавоно мерад қати ҳамон бомж шинад, ҳамон пешек мусорка ба нун хӯрад ё ки нӯшад қати авай? Конечно не. ҳаёт ҳамин хел. Барои ҳамон одам бояд худаша созад. Одам бояд ки фақат шишта нагӯяд ки тақдирам ба ҳамин хел будааст, мушкили ҳамин хел будааст. Не, ва қабул мекунӣ, меҳнат карда мебури боло ба.
вай оправдан накунед худотуна. қабул мекунӣ, худованд ту ба тавоноӣ метиҳад. қабул вақте ки мана ҳамин шеърҳои тоҷикия бинед бисёраш ғарибам ман гуфта мурда бурафта истодааст. Ягон вақт номи ғарибия нагиред. Ягон вақт худотуна бечорагон ба назанед. Ми бечорагонем. фикронат камбағале. Бечорагонем, ғарибем. Ин чизҳо худотуна убедид мекунед ки шумо вақте ки одам мегӯяд ман ғарибам, ман вайбам, ғарибе ба, вай ба дилшикастагӣ ба. Медонед чӣ мешавад? ҳаёттона шумо сохта наметавонед ин хел ба. Чиба сохта наметавонед? Чиба ки майнаи сари шумо убедид мекунад ки ту аз дастат ягон кор намебиёд. ту яке ба ҳамин ҳаётат ҳамин, будушудат ҳамин, тавоноят ҳамин, ту ба тақдират ба яке ба ҳамин чи навистагӣ ҳеҷ кор кардан наметавонӣ. Ки гуфт шумо ба ин гапа? Куҷо ба ин гапа шумо ёфтедон? Шумо нагӯед ки муаллим ту мушкилӣ ба нафтидӣ намедонӣ. Не, ман аз сарам бисёр мушкиле гузашт. Падари ман чӯпон буд. Ман писари чӯпон ҳастам. Ман аз кӯҳистон калон шуда буромадагӣ. Мана худованд дар ҳамин замона офарид, дар ҳамин замона барое ки ба мардуми ҳамин тоҷику ба мардуми бисёр ҳамин мардуми ҳамин замона як сарчашмаи умед бошам. Ман медонам ки ман дар вақти худам таваллуд шудагӣ. Ман дар вақти худам дар ин дунё омадагӣ. Ман аз худи табақаи поёнтарин мумкин буромадагӣ инсон бошам. Ман ба ягон кас на ёрдам кардааст, на ягон чи ба дастгирӣ кардааст ки ман ягон тендер гирам ё ки ягон чиза хусусӣ кардагӣ бошам, ягон чиз. Не, фақат дуо худованд, даст меҳнати ҳалол, профессиональный илм. Профессиональный илм, меҳнати ҳалол, даст боло фақат ёди худованд қатӣ. Ҳамин чиза якҷоя карда аста-аста сохта буромадагӣ ман. барои он вақте ки мо озма мегӯм тун ки фикри ғарибӣ накун, худата убедӣ накун ки хай мо бечорагунем, мо ғарибем, ин хел накун. Ин хел кардӣ ҳаётат ҳам ту мегузарад. ту ҳамин хел кардагит хати худатам хор мекунӣ, зану фарзандата хор мекунӣ, оилата хор мекунӣ, фарзандотам ҳамин фикрона хати калон мешаванд. Фақат оз ман ба поёни комментар нанесед ки муаллим ин дунё ҳамаш мегузарад, пули чи ба даркор аст, главне охират. Не, пайғамбар мо ин хел нагуфтанд ки ин дунётуна аз дастетун барои охират. Ин гапа гуфтагишон не. Қуръон ба ин гапа задагӣ нест. шумо ин гапатуна як одаме гӯед ки хондагӣ набошад. Ман аз синфи ҳашим, ман 8 солагим намоз мехонам. Ман 8 солагим то ба имрӯз намозам як рӯз так кардагим нест. Ман ҳар рӯз 1 соат 2 соат 1.5 соат Қуръон мехонам. Шумо ин гапа як одаме бигӯед ки намефаҳмад шумоя. Фаҳмидастодед? Пайғамбар мо гуфтагӣ ҳастанд саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки беҳтарин шумо онест ки ин дунёя гуфта ахират аз даст наметиҳад. Ахират гуфта ин дунё аз даст наметиҳад. Шумо бояд шахси тавоно шавед, аз шахси тавоно ин дунё бам фоида аст, он дунё бам бовар кунед ана. шумо ин дунё ранги коридор ки ранги коридор ҳамин як вақтинча ки инҷи ҳастед, шумо ҳамин дунётон ба тайёрӣ мебинед барои он дунётон. барои ки он дунётон тайёрӣ бинед. медонед одамон гум мекунад ки пул вайрон мекунад одама. Пул одама вайрон намекунад, нотавоноӣ вайрон мекунад, камбағалӣ вайрон мекунад, дурӯғгӯто мекунад. ман мисол як чанд симптомҳои одами қарздор. телефонаша намебардорад, гурехта мегардад, дурӯғгӯ мешад, дуздӣ мекунад, дуздӣ ба даст мезанад. Ман бисёр дидагӣ. Ман зиёда аз 100,000 одам консултатсия додагӣ. 100,000 одам қарз кашида гирифтагӣ. мана дидед ҳамин мушкилаи худованд ман ба овард, ки ман ёд гирам ҳамин чизаю, ҳамин чи хати сабаб шуда як гала халқи дунё ва ман дастгирӣ кунам. барои ман мушкиле ки сар ба вай қабул кунад накун. камбағалио қарзу вай бисёртар вазнӣ мебиёра ҳаёти шумо ба. ина дарк карданатон дар кор. акун роҳҳои наҷоташа мегӯм. ман ҳамин симптомоша гуфтам ва оша гуфтам шумо фаҳметон. қарза тиед. агар қарза наметиед чӣ мешавад? ман мегӯм қарза натиед ага. якум ҳамин қарза натиед ага ҳаёт ҳамин хел мекунад ки аста-аста гирди дини шумо ба бутун имкониятотон кам шудан мегирад. имкониятҳои тавоно шудан кам шудан мегирад. чиба ки шумо ин одама подводид кардед, ваш ҳамин ҳаёт шумо танг кардан мегирад. худи ҳаёт танг мекунад шумо. одамон не. одамои тавоно гум шудан мегирад. гирди дини атрофи шумо ба одамои нотавон ҷамъ шудан мегирад. ва вақти шумо ягон кор кардан наметавонед. ҳаёт имкони шумо кам мекунад. дуюм, агар ки шумо нафаҳмедед, дигар нашудед, ниятатуна дигар накардед, бас накардед қарзгирия, аста шумо касале мекунад. касале мекунад ки шумо ҷогаҳо мешед ки ҳаёт шумо маҷбур мекунад дигар шудан ба. касале мекунад ки шумо аста дигар одамо ба зарартон нарасад.
агар ки ин касалӣ нашуд одам турма зер мекунад. Турма ба маҳкам мекунад ки ҳамин одам зарараш дигарро ба нарасад. фаҳмиданед? ин санҷиширо ман бисёр дорам. Бисёр ҳаёти бисёр одамои қарздоро қати омӯхта буромада ман дидам ҳамин чиза. Барои мо шумо фаҳмидантон дар кор. акнун чӣ кор кардан дар кор барои қарз буромадан? Якум коре ки шумо бояд кунед, решение қабул кунед ки до последней копейки ҳамин пули мардумак буроварда метиҳам. Шумо бояд ҳамин қабул кунед. дуюм, чӣ хеле ки азоб накашед, решение қабул кунед ки ман дига як сумам қарз намегирам. аз ягон кас қарз нагиред ки ин қарзи пешия метиҳам гуфта нагиред. дигар вообще қарз намегиред. шумо бояд ки ҳамин хел решение қабул кунед. сеюм, китоби мана меёбед система погашения долгов. Долги на глазах, тоҷикиш ба ҳам буромада истодааст, русиш аз ҳамин ҷоба, долги на глазах гуфта, роҳҳои аз қарз холӣ шудан буромадан, тоҷики ба тарҷума шуда истодааст, уже тарҷума шуда буромад, айни ҳамин печа шуда истодааст дар Тоҷикистон, ёбетон хонетон. ин сеюм. чорум коре ки шумо бояд кунед. ҳаме диққататуна, фокусатуна даромад ба мемонед. даромада фикр мекунед. фикри даромада мекунед, дигар қарза фикраш намекунед. ҳамон система қарза худаш додам мегирад. система қарза худаш додам мегирад. ҳаме диққат, фокус даромад ба. ин чорум коре ки бояд шумо кунед. фикронатон тоза нигоҳ доред. одамои қарзо телефон мекунад, зиқ нашед. баҳс накунед. ягон кас қати баҳс накунед. худотона ба дарона бақувват кунед. дарон кор кунед. дарона бақувват кунед. уверени шудан гиред. ҳаме диққататона, фокусатона даромад ба. чунки ки ҳамин чӣ чизе ки кадом фикре ки сари шумо ба ҳаст, ҳавай ҳаёти шумо ба пайдо шудан мегирад. ҳамин рӯз сар карда шумо ҳар боре ки фикри мушкилӣ мебиёд, фикри зиққӣ мебиёд, фикри ғарибӣ мебиёд, фикри камбағалӣ мебиёд, ҳавая алиш кардан мегиред. фикри даромад, фикри муваффақият, фикри хурсандӣ. худатона даронтона пурра карда, хурсанд карда, худо ба шукр ман метавонам гуфта, фикр карда меҳнат мекунед, нада пахат. меҳнат кардан дар кор. охир шеста ман ғарибам гуфта гира кардан қати намешад. ина гунаҳгор кардан ва я гунаҳгор кардан бас кунед. ҳукумата гунаҳгор кардан, роҳбара гунаҳгор кардан, ҳамкора гунаҳгор кардан, коргара гунаҳгор кардан, тақдида гунаҳгор кардан. да бас кун ин кората. бас кун ки худат ҳаётата месӯзӣ. ҳаёти ту ба ягон кас гунаҳгор нест. ба ғайр аз худи ту. ба ғайр аз худи ту дига ягон кас ҷавобгар нест ҳаёти ту ба. ҳаётат азоб қати мегузарад. ягон кас ба ту ина доказат кардан наметавонӣ. лучше тестатар ҳаётата соз. панҷумин коре ки бояд кунед. ҳар моҳ кам қарза додан мегиред. ҳар моҳ камакак додан мегиред. барои чӣ ман китобам навистагам далги тайд на глазах. ранге ки ях об мешад, қарз аста нест мешад. шумо бояд ки ҳамин кора кунед. ҳар моҳ камакакам ки бошад додан мегиред. шашум, ҳама одамое ки шумо қарздор ҳастед, даруни ҳавоят баъзеш проблемни кредитор мо мегем қарздор. ва мумкин шумо азоб додан сар мекунад, ғурбат кардан сар мекунад, мумкин баъзе ҷанг мекунад, мумкин баъзе завление менависад. барои ҳамон баъд аз ин дарси мана гӯш кардан, агар шумо қарздор бошед, баъд аз ин баромади мана ҳозир гӯш кардан, якумин коре ки кунед, гирифта телефон кардан, ҳамаш ба гап занед, якта ба якта гӯед ки акаҷон, бародари азизам, ман ту ба қарздорам, ман хотирам набуромада, ту мана гум накун, ман ту ба серавно пулат оварда метиҳам. агар ки ҳар моҳ камак додан наметавонед, ҳар моҳ ду бор телефон кунед. стабилно ду бор телефон кунед. акаҷон, ман хотирам набуромадааст, шумо мана гум накунед. ё ки телефон карда дар любой масъала гап занед. ҳамон одам шумо гум накунад. шумо хотир набуред ки вақте ки вай одам интизор шуда меистад 1 моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ, 5 моҳ, вай уже настроениаш зиқ шуда мегирад, баъд шумо ба телефон карда ғурбат мекунад. агар ки шумо ҳамин сари вақт пули ҳавай додан натунистед, не ки ҳар моҳ ҳавай қати муносибат ба истодед, телефон карда истодед, нагурехтед, уже вай шумо ба давид намекунад. кадом вақт ба одамо зиқ мешад, шумо ба давид мекунад. вай интизор шуда меистад, муҳлати шумо гуфтагӣ мебиёд, шумо додан наметавонед, бо дуюм бор телефонтон мекунад, додан наметавонед, сеюм бор, ба панҷум бор телефон мекунад, шумо дурӯғ гуфтан мегиред. шашум бор телефон мекунад, шумо телефона намебардоред, гурехтан мегиред. вақте ки шумо гурехтан гирифтед, дар қарз гурехтан гирифтед, баъд кашмар сар мешад. ба вай одамо гумон мекунад ки шумо дар ҳаққи мошенник ҳастед, намехоҳед пулашро додан. бисёротон бизнес кушода истодетон, қарз қати бизнес накушед. маслиҳатҳои мана гӯш кунед. қарз ба нафтед, қарз ба афтидед, хотири ҷамъатон гум мешад. хотири ҷамъатон набошад, бизнес кардан қиин. 1, 2. бори бисёр подреализация нагиред. ҳамин бизнесатон ба аз поставщикотон бори бисёр подреализация нагиред. худотона қарздор накунед. вақте ки шумо бори бисёр, як бор гиред подреализация, як бор, тамом.
як бор ҳамон аввал ба 20,000 ё 30,000 подреза гиред, дига нагиред под реализация. ҳавая кор карда ҳамон пули налични тоқати гули бора харида биёред. вақте ки шумо ҳар бор қарз гирифтан, бор гирифтан гирифтед ва ё шумо одам ки қарз гирифт, қарз қати бор гирифтан гирифт, ҳамон бори нодаркорӣ ҳам зиёд гирифтан мегирад, остаткаҳош зиёд шуда мебуравад. ва шумо мисол вақте ки пули худтон тоқати намегиреду ҳамон подреал гирифтан мегиред ёки шумо ба ҳам ту подреал бор додан мегиранд, шумо беҳад бисёр бор мегиред. 2 баробар, 3 баробар бор зиёд мегиред. Бора зада овардан мегиред, не ки ва фурӯхтан наметоед. расубат вайтун зиёд шуда рафтан мегирад, остатка бисёр мешавад. факт не ки шумо вай ин пула фурӯхта метавед, сезон рафтан аст, модда дига шуда истодааст, инҷи қарз истодааст. вай одам шумо бор метаведу баъд аз 10 рӯз телефон мекунад, мегӯ пула кай рой мекунӣ? барои ҳамон нагиред бисёр. чанд қадар гирифтан мумкин? 20%. мана мисол, агар $100,000 оборот ба бора, ин маслиҳатам барои одамое ки бизнесменанд, $100,000 бизнестун ба пулай $100,000, ҳамин 20% гиритон. $100,000 ба 20% чиқа 20,000 зиёд нагиред ва осон аст доданаш. Не ки шумо ҳамин баъзе шумо чӣ кор карданед озе $20,000 пули худатай, $100,000 ба қарз гирифтаги товар. Мушкил. ин хеле ба мушкил бача. маслиҳатҳои мана гӯш кунед, дарсҳоям ба омода хонедтон ҳамватанони азизам. китобҳои бар роҳи аз қарз баромаданаш ёд гиред. ҳамин китобе ки хондед рӯи ҳавай кор кардан гиред. вақте ки ҳамин гуфтагиҳома кардед, ҳамин диққататона даромад ба монед, даромада зиёд кардан гиред. ман чӣ кор кардам? ман ҳамин диққатама даромад ба мондаму списоки қарзҳо додам, дафтарам қати бухгалтерам ба администраторам ба гуфтам худтон расчёт кардан гиред. мана ин система погашени далги ҳар ҳафта ва телефон мекардану чиқе ки мо даромад кунем, ҳар ҳафта телефон мекардану кам додам мегирифтем. мо ҳамин хел карда аз 2011 то 2014 ҳамин қарза додем. 2009 2010 кам медодем, а як тараф кам медодем, а дига тараф бо зиёд мешуд, а як тараф кам медодем, бо дига тараф пайдо мешуд. а 2011 сар кардам, ман қарор кардам ки ман морам ки дига қарз намегирам вообще. партнёр ман мегирам, партнёро хати кор мекунам, не ки қарз не. худо ба шукр таки 3-4 сол ба ман ҳамин қарзҳоя додам. $3 миллион қарза додан бизнестун набошад, бизнеси даромаддор, ҳамин мушкилие ки бачаҳо бо ёрдами худованд ҳамин чӣ шуд. ҳамин бизнесома ман бақувваттар сохтам, баъд аз ки қарзҳоя тамом кардам аз 2014 то ба имрӯза. профессионалный илм дига, таҷриба дига, профессионалный илм дига. баъзе одам 20 сол аст бизнес бай, не ки вақте ки ман суҳбат мекунам хатиш вай илми бизнес надорад. фақат ҳамҷи харида фурӯхта намедонад, ягон чиз намедонад бизнес, ягон системаи бизнеса намефаҳмад. шумо бояд профессионалный илм гиред, баъд пеш мебаравед. ҳамин дарсҳои ба умеда дода истодиам ки халқи ман ғариби бирод, мушкили бирод, мо рӯ ба сӯи чӣ кардан дар кор, рӯ ба сӯи тавоноӣ, дилбаёру даст ба кор. рӯзона меҳнат кунед, сахт меҳнат кунед, рӯзона сидқи дил меҳнат кунед, шабу рӯз дуо кунед. дар як дастатон қуръон доред, хонед. одами қуръона хонда ҳалолкор фикри гапи гандаю гапи бад ба намерад. дар як дасти дигатон профессиональный илм, технология, компютер, автоматизация, ҳама чиза бояд шумо ёд гиред. қалам қати профессионально кор кардана ёд гирифтан дар кор. худо хоҳад пеш меред. ҳамин дарсое ки дода истоям ба ҳамин ният доданам ки халқама қарз бирод, аз ғарибӣ бирод, аз мардикорӣ бирод. ман мехоҳам ки решакан карда партиям фикри мардикория бо ёрдами худованд ҳамаи шумо даромаддор шавед. то дарси оянда. худо ҳофиз. барномаи чашмаи умед бо Саидмурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифил.